10 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе бинои нави шуъбаи Вазорати корҳои дохилии 1 дар ноҳияи Синоро ба истифода доданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити фароҳамгардида шинос шуда, бо ҳайати шахсии шуъбаи Вазорати корҳои дохилии 1 ноҳияи Сино суҳбат намуданд. Ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки бино аз таҳхона ва 5 ошёна иборат буда, дорои 64 ҳуҷраи корӣ мебошад. Он мувофиқи талаботи хизматӣ ва бо шароити мусоиди корӣ сохта шудааст. Маҷлисгоҳи васеъ бино дорои 240 ҷойи нишаст буда, барои баргузорсозии ҷаласаҳои корӣ ва машғулиятҳои соҳавӣ пурра муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Синфхонаҳо ва толорҳои таълимии бино бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошанд. Дар ин ҷо навъҳои гуногуни дастгоҳҳои соҳавӣ, яроқу аслиҳа, воситаҳои алоқа ва дигар лавозимоти корӣ ҷой дода шудааст. Барои кормандон китобхонаи замонавӣ низ фаъолият мекунад. Ҳамчунин ҳангоми корҳои сохтмонӣ ба ободонии гирду атроф таваҷҷӯҳи махсус дода шуда, дар саҳни бино майдони сафороӣ, таваққуфгоҳ барои мошинҳои хизматӣ ва дигар иншооти ёрирасон низ бунёд гардидааст. Зимни суҳбат бо ҳайати шахсӣ президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки кормандон бояд ҳамеша ҳушёру зирак бошанд, дониш ва малакаи худро баланд бардоранд ва барои пешгирӣ аз ҳар гуна ҳолатҳои ногаҳонӣ омода бошанд. мо кормандони милитсияи пойтахт изҳори миннатдории самимии худро ба сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки имрӯз боз як бинои хуштару замонавӣ муҷаҳҳаз бо тамоми шароит ва лавозимоти зарурии корӣ мавриди баҳрабардории кормандони мақомоти милитсияи пойтахт қарор дода шуд. Ба истифодадиҳии ин бино дар рӯзи иди касбии кормандони милитсия рост омад, ки воқеан ин як тӯҳфаи арзишманди роҳбарияти олии кишвар, махсусан пешвои муаззами миллат ба сохтори мақомоти милитсияи пойтахт ба шумор меравад. ҷавобан ба ҳамаи ин ғамхорӣ ва дастгириҳои роҳбарияти олии кишвар мо талош меварзем, то вазифа ва ӯҳдадориҳои хизматии худро сарбаландона иҷро намуда дар таъмини суботу оромӣ саҳми арзишманди худро гузорем. бунёди чунин бинои замонавӣ ва таъмин намудани он бо таҷҳизоти муосир имкон медиҳад, ки кормандони мақомоти корҳои дохилӣ вазифаҳои худро боз ҳам беҳтар ва бо масъулияти баланд иҷро намоянд. дар охир ба шуъбаи Вазорати корҳои дохилии 1 дар ноҳияи Сино як зумра нақлиёти нави хизматӣ супорида шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кормандон дастур доданд, ки ба ватан содиқона хизмат намуда, дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини амнияти шаҳрвандон ва таҳкими асосҳои давлатдории миллӣ саҳми арзанда гузоранд.